салом бинандагони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо ки ҳамарӯза дар ҳамин вақт пешкаши шумо мешавад. имрӯз 7 апрел аз он мегӯем ки то охири сол бояд даҳо оила аз минтақаҳои хатарнок ба макони амн кӯчонида шаванд. британия эълон кард ки бар муқобили ду духтари Владимир Путин таҳрим ҷорӣ мешавад. муҳоҷиронеро ки дар маҳалли сохтмони занозанӣ намуданд аз Русия депорт мекунанд. албатта дар баробари дигар хабарҳо мавзӯи ахбори озодиро низ ёдовар мешавад. президенти Украина Володимир Зеленский мегӯяд таҳримҳои нави Русия ки 6 апрел эълон шуданд шадид бошанд ҳам барои мутаваққиф намудани таҷовузи Русия ба хоки Украина кофӣ нестанд. дар як паёме ки рӯзи панҷшанбе нашр шуд, Зеленский аз олами демократӣ даъват кардааст ки аз харидани нафти Русия худдорӣ намуда бонкҳои ин кишварро аз низоми байналмилалии молӣ ихроҷ намояд. ба қавли раҳбари украинӣ даромади молии Русия барои сармоягузории ҷанг дар Украина масраф мешавад. рӯзи 6 апрел Амрико ва Британия эълон карданд ки ба муқобили ду духтари калонсоли президент Путин таҳрим ҷорӣ мекунанд. ин иқдоми ғайричашмдошт ҳамчун муҷозот ба хотири ҷанг дар Украина арзёбӣ шудааст. бинандагони азиз, тафсилоти бештари вобаста ба таҳримҳоро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. 6 муҳоҷири тоҷике ки дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ воқеъ дар шаҳри Кимовский вилояти Тула қарор доранд, бо мусоидати хадамоти консулгарии Тоҷикистон дар Русия ба ватан фиристода мешаванд. ҳафтаи ҷорӣ кормандони хадамот аз ин боздоштгоҳ дидан карда бо шароити нигаҳдории муҳоҷирон ошно шуданд. ба як нафар аз муҳоҷирон аз ҷониби намояндагии дипломатӣ шаҳодатномаи бозгашт ба ватан ба таври ройгон таҳия гардид. интизор меравад ки интиқоли 5 нафар аз шаҳрвандон ба ватан 12 ва 19 апрели соли ҷорӣ сурат бигирад. ҳамчунин дирӯз кормандони хадамоти консулӣ аз боздоштгоҳи муваққатӣ дар Сахарова ва Москав низ боздид намуданд. ба ин марказ муҳоҷиронеро меоранд ки қоидаҳои буду бошро вайрон карданд. дар идомаи мавзӯи муҳоҷират, кормандони полис ҳуҷҷатҳои муҳоҷиронеро ки дар як сохтмоне дар соҳили Шелепиханская дар Москав ба таври гурӯҳӣ занозанӣ карданд, барои ихроҷ омода мекунанд. ҳоло 120 нафар аз зодагони Тоҷикистону Ӯзбекистон ки дар ин ҷанҷол ширкат намудаву боздошт шуданд, барои авбошӣ дар ҳабси маъмурӣ қарор доранд. занозани рӯзи 1 апрел ба амал омада буд. дар наворе ки дар он лаҳзаи ҷанҷол сабт шудааст, дида мешавад ки даҳо коргарон дар даст чӯбу арматура доранд ва ба сӯи ҳамдигар санг мепартоянд. гуфта мешавад ҳеҷ яке аз ширкатдорон ҷароҳати вазнин набардоштанд. интизор меравад ки имрӯз парвандаи шоҳида Мамаҷон ва модари блогери муқими Олмон Шерзод Мамаҷонов дар додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе шурӯъ шавад. тафтишот ӯро дар ҳамкорӣ бо созмони дар Тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 гунаҳгор донистааст. бисёриҳо бар инанд ки шоҳида Мамаҷонова ба сабаби баромадҳои тезу тунди писараш ҳадаф қарор гирифтааст. ҳамкорони мо ин мавзӯъро барои барномаи ахбори озодӣ пайгирӣ доранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд, тибқи нақша соли ҷорӣ бояд 222 хонавода аз манотиқи хатарноки кишвар ба ҷои амн кӯчонида шаванд. аз ин миён 88 оила дар вилояти Хатлон мебошанд. ҳамзамон ба қавли манбаъ дар қитъаҳои хатарноки Дарёву Сои, ноҳияҳои Ховалинг, Вахш, Данғара, Шамбизини Шоҳин корҳои соил мустаҳкамкунӣ ҷараён доранд. тибқи омори расмӣ соли 2021 офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон ба 1274 манзили истиқоматӣ зарар расонда 257 хона комилан вайрон шуданд. ҳаҷми зарари расида дар маҷмӯъ беш аз 141 миллион сомонӣ ҳисоб шудааст. моҳи марти соли ҷорӣ Бонки ҷаҳонӣ эълон намуд ки барои ҳифзи Тоҷикистон аз офатҳои табиӣ $50 миллион грант ҷудо мекунад. зане ки 6 соли қабл бо 6 фарзандаш дар вагон зиндагӣ мекарду баъди гузориши Радиои Озодӣ соҳиби манзили зист шуд, акнун барои раҳоии шавҳараш аз зиндон талош дорад. ба гуфтаи Зуҳро, шавҳараш 6 сол пеш вақте бо рамаи гӯсфандони ҳамдияҳо ба суроғи минтақаҳои Сералаф меравад, дар сарҳади Қирғизистон дастгир мешавад. 2 сол зиндонӣ шуда баъди озод гаштан ба ватан бармегардад, аммо на ба назди оилааш. чуну чарои ин мавзӯъ дар барномаи ахбор тақдиматон мегардад.
ширкати ҳавоии русияи ютер мегӯяд ба ҷадвали тобистонаи парвозҳо гузаштааст ва ба мусофирон аз ҷумла онҳое ки ба тоҷикистон сафар карданӣ ҳастанд тавсия додааст ки билетҳоро тавассути вебсайти расмии ширкат харидорӣ кунанд. ҳамчунин фармоиши билет тариқи замимаи мобилии ширкат имконпазир аст. дар айни замон тибқи омори пешниҳодии ширкатҳои ҷаҳонгардии русия дар як ҳафтаи ахир нархи билети парвоз аз русия ба тоҷикистон 22% поин омадааст. гуфта мешавад ҳоло бо нархи 10 000 рубли русӣ имкони сафар вуҷуд дорад, ҳарчанд арзиши билет аз тоҷикистон ба русия ба маротиб баландтар мебошад. дӯстони азиз, оё шумо низ дар нархи билети парвоз аз русия ба тоҷикистон тағйироте эҳсос кардаед ё не? барои мо нависед. тоҷикистон дар 2 моҳи аввали соли ҷорӣ ба кишвар ба маблағи беш аз $78 миллион мошин ворид кардааст. ин рақам дар муқоиса бо як соли қабл 1,6 баробар бештар мебошад. тоҷирони мошин афзоиши воридотро ба эҳёи талабот ба он дар бозори дохилӣ вобаста мекунанд. ин дар ҳолест ки қимати сӯзишворӣ пайваста боло меравад. ҳамчунин солҳои охир ширкатҳои хусусӣ барои навсозии паркҳои таксӣ бештар мошин ворид мекунанд. нақлиёти сабукрав ба тоҷикистон асосан аз Аврупо ва Кореяи ҷанубӣ оварда мешаванд. мошинҳои боркашонро бошад аз Чин меоранд. дӯстони азиз, акнун нигоҳе меандозем ба бозори асъори хориҷӣ дар тоҷикистон. имрӯз 7 апрел тибқи нишондиҳандаи вебсайти Бонки миллӣ қурби рубли русӣ болотар рафта 1000 рубл 150 сомониву 60 дирам нархгузорӣ шудааст. $1 12 сомониву 50 дирам ва €1 13 сомониву 65 дирам аст. бинандагони гиромӣ, ман шуморо соати 16 бо вақти душанбе ва 14 бо вақти Москав дар барномаи ахбори озодӣ мунтазирам. бо мо бимонед.